баъди ҳазор хубӣ кардан як бадӣ кун. зоти одаморо мефаҳмӣ. бовар кар радной. мегум дигар сирри дилма дар ягон рафиқ нагум. мегум дигар сирри дилма дар як хар бугум. чун хар ҳазор мартаба беҳтар зи рафиқи номард. чун дар хар савор шавӣ, бор барӣ, рози дил гӯӣ, ба ҳеҷ кас нагӯяд. бовар кар радной. салом дӯстон, ширкати муҳоҷирон авиа шуморо шодбош мегӯяд. яке аз ширкатҳое ки аз тамоми ширкатҳои дигар бениҳоят фарқати калон дорад, яъне нархи чиптаҳояш бениҳоят бо нархи дастрас, кафолаташ ба миллион. агар визаи шумо ва ё ки шумо депорт бошед, дар ин ҳолат ширкати муҳоҷирон авиа барои шумо кафолат медиҳад ки ҳатман пули шумо бо дирҳамаш бармегардад. барои дастрас кардани чиптаҳо номерҳо дар болои экран ва ё ин ки дар ватсапаш нависед. ширкати муҳоҷирон авиа дар хизмати шумост ва шумо ҳам бо ширкати муҳоҷирон авиа бошед.